اجنسی مبارزه با коррупсияи тоҷикистон мегӯяд 2 нафарро бо гумони қаллобӣ ва фурӯши билети ҳавопаймо бо нархҳои баланд боздошт кардааст. гуфта мешавад як фурӯшандаи чиптаҳои парвоз ҳамроҳ бо ҳуқуқшиноси нуқтаи дидбонгоҳи фурудгоҳи душанбе чиптаҳои парвоз ба русияро аз 9,5 то 12,5 ҳазор сомонӣ фурӯхтанд. ин дар ҳолест ки нархи расмӣ на бештар аз 5,5 ҳазор сомонӣ муқаррар шудааст. ба гуфтаи оҷонсии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон тафтишот маълум кардааст ки гумонбаршудагон танҳо дар моҳи майи соли равон 40 нафарро бо ваъдаи дастрас кардани билети парвоз аз тоҷикистон ба русия фиреб дода беш аз 433 ҳазор сомониро аз худ намуданд. нисбати дастгиршудаҳо барои қаллобӣ парванда боз шуда тафтишот идома дорад. дар шакли аввалияи ин хабар ки дар асоси гузориши телевизиони тоҷикистон таҳия шуда буд гуфта мешуд ки фурӯшанда аз нуқтаи фурӯши ширкати ҳавонавардии Somon Air намояндагӣ мекунад, вале хадамоти матбуоти ин ширкат дар радияи унвонии радиоозодӣ изҳор дошт ки шахси боздоштшуда набояд ҳамчун корманди ин ширкати ҳавопаймоӣ балки ҳамчун фурӯшандаи нуқтаи фурӯши чиптаҳои ҳавопаймоӣ муаррифӣ гардад. ширкати ҳавопаймоии Somon Air таъкид менамояд ки шаҳрванди дастгиршуда худойберди Нурматов корманди ширкати ҳавопаймоии Somon Air нест ва ҳеҷ гон набуд, омадааст дар радия. хадамоти матбуотии ширкати ҳавопаймоии Somon Air ҳамчунин менависад, ин нуктаро маркази матбуотии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон низ тасдиқ кардааст. дар 3 моҳи охир баъди он ки Русия ба парвозҳои мунтазам иҷозат дод, ин бори чандум аст ки фурӯшандаҳои билетро барои бо нархи баландтар аз таъиншуда ва фиреби талабгорони сафар ба Русия боздошт мекунанд. масъулони оҷонсии авиатсияи шаҳрвандӣ гуфтанд, феълан аз фурудгоҳҳои Тоҷикистон ба шаҳрҳои Русия рӯзона аз 10 то 12 парвоз амалӣ мешавад. нархи билетҳо сабаб гашта буд ки рӯзи 26 май садҳо мусофир дар назди фурудгоҳи Душанбе ҷамъомади эътирозӣ барпо карда буданд.